Бародаро, салом алейкум. Ана берин гарени бад хинакай. Не ки мо ҳамин хинакира нигоҳ намекунем. Шамолай. Шамола нигоҳ намекунем ва меброем видеои нав съёмка мекунем. Ҳозир бояд видеои нав съёмка кунем. Худованд нигаҳбонтон, ждать кунем. Бугу. Бугу нони қоқ дорем. Нони қоқ дорем. Бугу акаша даста дароз кун. Бугу акашта. Мана нони қарор дорем. Съёмка буд кем? Бахаҷон, раҳмат. Апа, ҳазор раҳмат. Дилноза, динавши ку и дев и охи. Buon appetito. Раҳмат. Оли рӯпару буғалте мегумад. Ами автовак мо қатъи акаи Мансур прогулка дорем. Ганда автобус. Ҳа! Катакаш. Бародаро, мошини гивма акаи Мансурро нишон додам ку. Хай. Переход 100,000 мегзарам. Ждать кунен мошини гива, угадать кунен ма чӣ мошин мондесам. Аштеста будам ҷангал. Фраза мошин фурмам, я фраза ба ёдам зад. This is a forest. Инҷо ҷангал аст. Бачаҳо, ҳама каса панҷа меҷиқем. Панҷа меҷиқем мерем. Ман ҷангал гузаштаистам. Фразаи нағз. Чанд? Як, ду, се, чор, панҷ. 500 сомона дӯст медорӣ ки апай Дилноза шавад? 500 сомона. Молодец! Иёра дӯст медорӣ ё ки апай он кира Дилноза шавад? На. Ира дӯст медорӣ? Қанта бизан. Қатъи хуги ҷангал рафтуомад мекунам, қатъи ту не. Я ҳафта қатъи рафтуомад кардам, ама сумо ма хӯрдӣ. Бародарое ки таксӣ мезанед дар шаҳри Душанбе, гуруштели мошинтон вайрона ё ки мошинтон масла мехӯра, ё газ бисёр мехӯра, ё расход дора, шумо метавонед ба тоҷикони ҷомаи акаи Мансур биенед, хитона ҳиҷома кунед. Марҳамат. Бародарои қадратмиҷози ма, кадомитонда ки сум дар кор мешавад, 100,000, 200,000, 300,000, чанд сум дар кортон мешавад, шумо мада биген, ман мегумтон бирен айбан қарз бигирен. Э ҷура, як ягон сумо дар кор шид, алё кӯд. Ду каса мерем гадоӣ. Э ҷура, ту моро да як ҷои фурӯхтагие ки иҳози фурӯхтагит ҳеҷ чи ҳай. Хе биё мо худо гирдаем. Биё. Бародаро, якду бародар дар пеш ман ки дар аккаунтошон гив рафтеста. Аккаунти чи? Як крокодил. Зинда бошӣ. Аккаунти ту чи? Ганда зиқм. Бадрен ҳами аккаунту да бинам зин гив дорам бародар. Крокодил гив ча сар дор. Ганда зиқм. Мам сар метемирис пака. Бародаро, бисёриётон пурсиданд ки чӣ ба сурати нав неста, чӣ ба сурати нав намепартоем. Неста гум тавқи ташкилӣ бирем. Доруро барои ғолиб гирифтем. Чӣ ном дору? Ном дору чӣ, доктор? Дюфалак. Дюфалак? Биза. Ина мехели дуплет мешавад. Мезани зиёд шудааст. Короче, оҷи медонед чӣ кор кай? Хоноша ана доруи таракан мондай, дара маҳкам кай ду рӯз, рафтай дара ҳуй накай, гуфтай зари ҳамҷа кам нашава, ҳамун хонада хов кадай. Намурдай, худоро шукр. Ой, соз меша иншоалло. Овозот гум шуда тамом. Тоба, тоба. Таракан медонед чӣ хел одам, одам мегум чӣ хел ҳашароти живучие да. Худо шифо то ҷон. Оя ду уколот мекунам, соз мешавад. Тагишта? Апа, то зинда он спонсора мегири, чӣ корш мекунӣ? Чанд спонсор дига мегири? Бурак шава. Шихай. Ку бай даста қап моли, биёйси. Ку. Надидӣ? Худо зада. Ина бародаро, бахто маҷбурӣ ма гирифтам овардмиш, рафтай худаш худша чӣ мондай? Диагноз мондай. Якта пардифем хурдай. Ина ман овардамаш, ина бародар нигоҳш мекуна, доруоша ина бародар харида. Гадо, соз шиди раҳмат бугу. Чӣ зади оҷи дар Google? Да, ки лекарства против выключена голоса. Флуконазола брова. Я таза қарибан бром. Азитромицином брован. Против выключена голоса. Мақсад звуки гуфтагӣ. Яташ гучид. Демшаб хел. Как выключить звук? Чӣ искаеси беҳтар? Агар намемонам чӣ гап мешид? Ман намедонам. Вақтои таърихам бо чанд дору нахӯрду. Намеомадем, намеомадӣ, ман намеовардим. Таки. Бародаро, салом алайкум. Ҳазор раҳмат барои аҳволпурситон. Зиндаву саломату хонаобод бошед. Ба хамардак бори бест. Агар ҳами хонаи шефчашон бирем ба гуфти чӣ мекушад? Намедонам ки аз ғанаҷин бикуша ака. Беш худа хона барои қанд сай тагай мумкин ма мурғ бикушам. Метавонам мурғ куштам. Хе гӯша инҷа. Хе. Агар мурға бикуши мо бе ту чӣ кор мекунем? Чӣ хонаи шумо бирем, чӣ ҳам KFC.